8 имтиёз ва Ҳулбук албатта наворҳои такрор ва чизҳои марбута ба ин рақобат. Димитро Билонок ва рақами 3 Нуриддин Ҳамроқулов ин будан ягон тағйирот дар раси дастаи вахш дида намешавад. Ҳулбук дарвозабон ва капитан ва рақами 25 Баҳроман Азимов аст. Ҷалолиддин Маҷидов тавре гуфтем ба ҷои Масуд Қиёмиддинов Ҷаъфар Исмоилов ва ҳамчунин ба ҷои Сафарали Каримов Бахтиёр Хаблан ва албатта бисёр як мавзеи таърихӣ ҳам ҳаст барои кишвари мо. Ҳоло идомаи ҳамлаи дастаи вахш ин аввалин ҳамлаи онҳо бозингарони дастаи вахш партов хеле ҳам баланд инҷо зарба зада мешавад ва имконияти бисёр хуб буд. Ҳамлаи бозингарони вахш таваҷҷӯҳ мекунем. Наскав ҳоло ба як партоби бисёр хуби Муҳаммад Наскав идомаи ҳамлаи дастаи вахшро мебинем. Бозингари рақами 7 дастаи вахш хеле хуб бозӣ дорад, вале тӯбро аз берун аз ҷаримагоҳ дуруст берун аз ҷаримагоҳ, вале дар думои ҳамлаи футболбозони дастаи вахш ҳоло биё таваҷҷӯҳ мекунем ба як ҳамлаи навбатии онҳо. Инҷо зарба задани буд Белонок. Сунатулло Исмоилов ҳам муваффақ намешавад. Бенҷамин Ампонса, Эҳсон Бобоев партоби ба канори майдон. ҳамлаи дастаи вахш идома мекунад ва акнун боз як вазъияти дигар ва гол. 1-0, аммо гол ҳисоб карда намешавад. ба хотири чӣ? ба хотири офсайд ба назарам. инҷо офсайд гирифта шуд, агар хато накунам ё на. партоби хеле ҳам баланд ва зарба зада мешавад. Бисёр хуб тӯбро мегирад се футболбози дастаи Ҳулбук дар хати ҳамла. Гузариши Юнус Исматуллоев вазъияти хуб аст барои дастаи Ҳулбук. Партоби ӯ зарбаро мунтазирем. Зарба ва гол. бархурд доштанд ин бозингарон ва ҳамин тавр ҳисоби бозӣ дар рақобати имрӯза боз мешавад. меҳмонон муваффақ мешаванд. Тони Бикатал инҷо як бозигузори хуби футболбозони дастаи вахш. Бикатал ҳоло зарба мезанад аз ҳамин мавқеъ. Тони Бикатал ва зарба баргардонида мешавад. имконият барои футболбозони дастаи вахш. Тони Бикатал, Абубакр Сулаймонов, бозам Тони Бикатал ва чӣ гуна голи зебо! Бозӣ тавассути Абубакр Сулаймонов ҳисоби бозиро баробар мекунад. Зарба бисёр ҳам тирвор ба кунҷи дарвозаи Шоҳин Ҷалилов равон шуд. ҳамлаҳо пайдо накунад. ҳоло як вазъияти дигари голзанӣ барои дастаи вахш. идомаи ҳамлаи футболбозони вахш ва боз ҳам ҳунарнамои Димитро Билонок. партоби ӯ ва бисёр ҳолати мушкил. имконият ҳаст барои бозингарони дастаи вахш ва пеналти шуда бошад. хуб ба ҳар сурат ин лаҳзаи аввал ба назарам инҷо мунтазири ҳамин ҳолат ба китфи Алишер Холмуродов ва ба қафизи синаи муҳофизатгари дигари дастаи Ҳулбук расид. бале довар ишора мекунад ки пеналти нест. пеналти гирифта мешавад. зарба аз масофаи дур дастаи вахш аз канори чапи майдон бо тӯб Фатулло Фатуллоев. як партоби хеле баланд. футболбозони дастаи Ҳулбук онро бартараф карданд. як зарба аз масофаи дур. пас ба Фатулло Фатуллоев. гузариши Фатуллоев. имконият барои дастаи вахш. Яворский партова ҷаримагоҳ ва дарвозабон бо мушкил ин ҳолатро бартараф мекунад. Абубакр Сулаймонов, Сергей Яворский. партоб бисёр хуб ва инҷо ҳамла муқобили дарвозабон. гол аст ё на? На, гол ҳисоб карда намешавад. ин ҳамла майдон ҳаво медиҳанд. бале инҷо дарвозабон тӯбро дошта мегирифт ва Саид Зайниддинов ҳоло ба називар меравад ё на ӯ корти сурх медиҳад ба кӣ? ба яке аз Гбеку Праспер дарвозабони эҳтиётии дастаи Асроров. партоби хеле баланд. зарба бо сар иҷро мешавад ва тӯб аз паҳлӯи дарвозаи Ҳулбук аз майдон берун мегардад ва садои штаки довар аз анҷоми ин рақобат дарак медиҳад. дӯстони азиз ки дастаҳо бозӣ кунанд ва имтиёз тақсим шуд дар бозии даври 9-уми чемпионати мамлакат миёни